баъд ай приправи ба ҷои мегирам. ана и буба агане ма ҳамин лингма бигирам базанам дар қафои ту то Асан бас канен. барои ки закуска ҳама мехоҳам. беҳтари нозир тақсим мекунам. булочка да гап нест. гармаки мулоимак. Эй. бахшиш якеши. ба маззае ки раҳмат безебак ба айнами чиликом тайёр кардам. ана михе ана акин иншолло тайёр шид. мешӯремша мулоимак шава ана михе ранги отала. با مزه بد تیار شید. بور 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 آینه بدگی همی میشه. انا که تیار میکنم اینجو که خط غم نته ما خودم تیار میکنم. азоб нате дисти майдак. ما خرسان میشم یاردم کنم تو چخی بچه شیرینکی. бел инҷа кота ба қапуми ҷабиё. бисёри одамон метарсанд ай тайёр кардани индюк. агане уқа коре нестай, фақат донистан дар кораи и соусша. аввал қунша ёфта диста то бехша сихидан дар корай. ҳамаи чира ай даруш барорен. мара мефора бихир мира қати дили ҷигаре. ҳама руған бишаканда танаш неки май тари мекунам. ана михе просто мелесумша. намедонам дар қуни и чияй накем ҳами қабамазай. ана михе меҷунбонум ша. баъд ай приправи ба ҷои мегирам. ана и буба маззатарш мекуна. ана ки тайёр шид мегирам дар талерка тақсим мекунам тон. ана михе ки қанат мехӯра. момаи ты тенҷи бад приколиш кардӣ. агане ту чӣ мехоҳӣ? ба фикрам по ё ки дута. агане ма ҳамин лингма бигирам базанам дар қафои ту то зонума. бас канен. повар ягон чизи бамаззае ҳаст ки худат тайёр накарда бошӣ. торт ба нишолло харидам. зури бад. ана и торт. ана михе кида якум кусок. раҳмат. ма дидестам ту мехоҳӣ якум кусока. торти хушрӯ. раҳмат. тинчку. ай чиликма задам. ман чиликма задам. ана ма дастма задам. این دیوونه به چی بدی؟
دو خودک بچه بقبشه بچه ما اومدم با نه سری دست خطا زیق نشه تماشا که اوزی هر دمون دف میشیم نه